салом алайкум дӯстони азиз, айни ҳол мо дар терминали аэропорти Самарқанд қарор дорем. худо хоҳад сафар дорем ба шаҳри Дубай, ай Дубай ба шаҳри Эрияд. моро ҳамроҳ бошед мухлисони азиз. бозӣ ба футбол Истиқлол Ал-Наср. саломат бошед. Ака Рӯзбек ба орзу расиди? айни ҳол мо дар аэропорти Дубай ҳастем, ба сӯи Арабистони Саудӣ равонаем. имрӯз ногуфтанамона соати 21:00 дар шаҳри Риёд бозии футбол байни тими Ал-Наср бо тими Истиқлоли Душанбе баргузор мегардад. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, шахсоне ки мухлисоне ки дар территорияи ҳамин Арабистон қарор доранд, омада тими Истиқлолро дастгирӣ кунем. саломат бошед дӯстони азиз. Истиқлол ба пеш. Истиқлол. Истиқлол ба пеш. Истиқлол ки иншаллоҳ ки бурбориҳо хоҳоне. Иншаллоҳ буд мекунад. шербачаон каса ба пеш. мо танҳо муваффақият хоҳонем. дӯстони азиз, медонам ки шумо авиакасси арзон гуфтасен, намедонед билет аз куҷо бигиред. ба шумо компания Шаҳнозара тавсия медиҳем. Бо дили пур ба тамоми дунё ба боварӣ билет харидорӣ намоед. хизматрасонишон ба сатҳи баландай, нархҳошон хеле арзонанд. марҳамат дар WhatsApp-шон нависед. 24 соат ба шумо ҷавоб медиҳанд.